бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик дар кохи фарҳанги шаҳри Исфара ҷамъоварии тантанавӣ баргузор гардид, ки дар ҷараёни он роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҳайати шахсии шӯъбаҳои якум ва дуюми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара, собиқадорон, иштирокдорони таҳкими сохти конститутсионӣ ва оилаҳои кормандоне, ки зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ фавтиданд, ширкат доштанд. раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода бо баробари изҳори таҳнияту муборакбодӣ ба ифтихори рӯзи милитсия, таърихи таъсис ва ташаккулёбии мақомоти корҳои дохилии кишвар, нақши он дар таҳкими истиқлолияти милливу давлатӣ ва фазои осудаву ором дар кишварро тазаккур дод. зимнан гуфта шуд, ки кормандони милитсия дар давраи соҳибистиқлолии давлатамон санҷишҳои талхи таърихиро паси сар намуда, дар таъмини амнияти давлату миллат саҳми арзанда гузошта, борҳо исбот намуданд, ки барои онҳо арзишҳои ватан, истиқлолият, ваҳдат волою муқаддасанд. маҳз ҳамин истодагарӣ ва садоқати онҳо ба савганди ҳарбӣ буд, ки дар сарзамини аҷдодиямон фазои орому осоишта ҳукмфармо буда, мардуми тоҷик баҳри ободии ватани азиз саъю кӯшиш ба харҷ медиҳанд. мақомоти корҳои дохилӣ чун пештара дар мубориза бо ҳама гуна ҷинояткориҳо, хоса дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои хусусияти террористиву экстремистӣ дошта пешоҳанг буда, имрӯз бо таҷҳизоту дастгоҳҳои замонавӣ таъмин гардида, сатҳи дониш ва малакаи касбии ҳайати шахсӣ боло меравад. дар ин радиф саҳми мақомоти корҳои дохилии шаҳри Исфара дар ҷодаи мубориза алайҳи падидаҳои нави ҷинояткории муташаккил аз қабили терроризму экстремизм, муомилоти ғайриқонунӣ, яроқу аслиҳа ва маводи мухаддир, куштор ва ғовратгарӣ зикр гардид. дар ҷараёни ҷамъоварӣ мазкур ҳамчунин аз ғамхории доимии мақомотҳои давлатӣ дар самти фароҳамоварии шароити созгори корӣ ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ёдоварӣ карда шуд. сардори шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара, генерал-майёри милитсия Нурулло Орифзода зимни суханронии худ аз ҷумла қайд кард, ки милитсия яке аз шохаи тавоно ва нерӯманди ҳар як давлат буда, оромии сиёсӣ, низому тартиботи ҷамъиятиро дар ҳама давру замон таъмин менамояд. милитсияи тоҷик аз оғози фаъолияти худ дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, таҳкими қонунҳои амалкунанда ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ роҳи пуршараферо тай намудааст. ӯ ҳамзамон аз хатарҳои ҷаҳони имрӯз ёдовар шуда, милитсияро дар муқобили ҳама гуна ҷиноятҳо мақомоти фаъол ва қудратманд номид. баъдан дар вазъияти тантанавӣ ба як гурӯҳ кормандон ва собиқадорони соҳа барои ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ба ватану миллат, пуршарафона иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ, иштироки фаъолона дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ифтихорномаву сипоснома, рутбаҳои навбатӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. мавриди зикр аст, ки дар арифи иди каспӣ бо нишони қадршиносӣ, қаҳрамониву ҷонфидоии насли кӯҳансол аз ҷониби роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ, аёдату дидорбинии собиқадорони соҳа сурат гирифта, кӯмакҳои моддӣ дастрас карда шуд. ҳамчунин дар доираи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ бо ташаббуси роҳбарияти шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он 12 дастаҳои футболбозон ширкат намуда, барои ғолибият қуввасанҷӣ намуданд. барномаи ҷолиби идонаи фарҳангӣ анҷомбахши чорабинӣ идона гардид.